салом арз мекунем ба шумо дӯстдорони варзиш, хоса роғибони бозии футбол. барномаи ҷоми мухлисон аст манзури шумо. ва бояд бигӯем ки барномаи ҷоми мухлисон бахшида шудааст ба ҷоми ҷаҳон 2018 ки феълан дар федератсияи Россия баргузор гардида истодааст. ва бинандагони азиз биёед мебинем ки ин дафъа иштирокчиёни барнома чӣ гуна ба суолҳои пешниҳоднамудаи мо посух мегардонанд ва чӣ гуна ҳозир ҷавобанд ва ҳар нафаре ки посухи дуруст гардонид соҳиби тӯҳфа аз ҷониби барномаи мо мешавад. ассалому алайкум, мо аз телевизиони варзиш мо як барнома дорем, ҷоми мухлисон ном дорад. мо суолҳо оид ба футбол пешниҳод медорем. Агар шумо посухи дуруст додед, мо ба шумо тӯҳфа медиҳем. мехоҳед иштирок намоед дар барномаи мо? бале. хуб бошад, шумо худро муаррифӣ намоед. бахтиёр бобоев. Сафаров Шуҳрат. Салом Фасрор. Наим Сайназар. Сафаров Илҳом. саломат бошед. шумо ҳама мухлиси футбол ҳастед ва бевосита ҷоми ҷаҳон оид ба футболро тамошо карда истодаед. хуб бошад, шурӯъ мекунем. марҳамат. аз миёни шумо ки розӣ аст ки аввал дар ин барнома ширкат бардод? ман шумо. суолҳо хеле содда ҳастанд, фаҳмо ҳастанд, оид ба футбол ҳастанд. агар каме таваҷҷӯҳ дошта бошед ба футбол, боварӣ дорем ки ба суолҳои мо посух мегардем. саломат бошед, шурӯъ мекунем. пеле бори аввал кадом сол дар ҷоми ҷаҳон бозӣ кардааст? 58. варианти дуруст ҳамин аст ки пеле соли 1958 бори аввал дар ҷоми ҷаҳон ширкат кард. яъне суол посухи худро ёфт. саломат бошед. даври ниҳоии ҷоми ҷаҳон, яъне финали ҷоми ҷаҳони соли 2018 ки айни ҳол дар Россия рафта истодааст, дар кадом майдон гузаронданаш ба назар гирифта шудааст? финали бале. дар шаҳри Москва. дар кадом майдон? дар Лужники буд. бале, Лужники. посух дуруст аст. шумо аллакай ба даври финали ва бахши мо наздик шуда истодаед. як суоли дигар посух гардонед. марҳамат, тӯҳфа аст. ва ёдовар мешавем ки дар ҳоле шумо ду суоли моро посух гуфтед, дар баробари оне ки ба суоли сеюм мушкилӣ кашидед, шумо имконият доред ки ба воситаи телефон ба касе занг бизанед ва аз дӯстон аз касе бипурсед посухро. хуб, ҷоми ҷаҳони соли 1930 ки дар Уругвай гузаронида шуд, дар кадом шаҳр баргузор гардида буд? дар пойтахташ. Монтевидео. Пойтахти Уругвай. шояд шумо хато кунед, дигар фикр надоред? Не, мо ба Тигри ҳами розием. розӣ ҳастед? Бале. Монтевидео. қабул мекунем ё розӣ? бале, посухи дуруст аст. мо имкони қабул карданро надорем. саломат бошед, хеле фаъол будед. маҳорати хуб нишон шумо ба додед. се суоли мо бале посух гуфтед. марҳамат, тӯҳфа аз они шумост. саломат бошед, ташаккур барои иштирок. саломат бошед. саломат бошед. салому алайкум, мо аз телевизиони варзиш, мо аз барномаи ҷоми мухлисон. дар барнома мо ба шумо суол оид ба футбол медиҳем. шумо агар посух гардонидед, мо ба шумо тӯҳфа медиҳем. мехоҳед иштирок намоед? футбол тамошо мекунед, мухлиси футбол ҳастед. пас агар тамошо кунед, мухлиси футбол бошед, боварӣ дорем ки ба суолҳои мо посух гардонида метавонед. хуб, шурӯъ мекунем. номи шумо? Ҳидоятулло. Акбарҷон. Ҷамҳурҷон. Азамат. аз миёни шумо ки посух мекунед? як нафар имкони ширкат кардан дорад, дигарҳо метавонанд кӯмак кунанд. саволи аввал чунин аст: кадом давлатҳо то ба имрӯз ду маротиба пайҳам ҷоми ҷаҳонро ба даст оварданд? Ду маротиба пайҳам. Бразилия. Бразилия. Италия бошад ба фикрам. ба кадом далел шумо мегӯед ки Бразилия ва Италия? ба далеле ки ҳамун Бразилия таи 5 маротиба чемпиони ҷаҳон шудааст ва фикр мекунам мо 2 маротиба гирифтам ҷоми ҷаҳон. Италия чи тахмин гуфтам. ба ҳар ҳол посухи шумо дуруст аст. Бразилия, Италия. ба суоли дигар мегузарем. аз ҳама бозингари хурдтарине ки дар ҷоми ҷаҳон хетрик карда буд кист? Пеле. шумо чӣ фикр кардед ки Пеле гуфтед? шояд Марадона бошад, шояд каси дигар бошад. Хай ӯ аввалин бозингаре буд ки ба ҷаҳони футболро ба чӣ овард? Ба ҳаҷум овард, намоиши хуб дод. Бозингари хуб буд. баъд ба гирифтани вай кӯмаки зиёд кардааст барои дасташ. хуб,
ин суол ҳам посухи худро ёфт. Шуморо мо табрик мегӯем. Ба ду суоли мо посух гуфтед. бале мо амагӣ 3 суол дорем. Як суоли дигар монд. Агар ки ба ин суол низ шумо посухи дуруст гардонед, шумо метавонед ки анамин тӯҳфа аз ҷониби барнома соҳиб шавед. Қабл аз оне ки ба шумо суолро пешниҳод созем, шумо имконият доред ки дар ҳолати масалан мушкилӣ доштан дар суол барои посух гуфтан, шумо метавонед аз як раҳгузар ва ё ба кадом рафиқатон занг зада аз ӯ ҷавоби суолро бипурсед. Хуб, суоли сеюм чунин аст. Дар мусобиқоти ҷоми ҷаҳон истифодари видеоёварро медонед? аз кадом сол иҷоза дода шудааст? видеоёвар ба фикри ман ҳамин сол сар кардам. Фақат дар ҷоми ҷаҳон боша, агар аз соли 2018 ҳисоб мекунам. Ки 17 боша. Барои он ки ҳамин сол ман мебинам ки ҳамин видеоёвар истифода шуда истодааст. Дига надидум дар пешгузашта боша. суол посухи худро ёфт ва шуморо табрик мекунем. саломат бошед ва фикр мекунам бинандагони азиз ки имрӯз мо танҳо бо фаъолон рӯбарӯ шуда истодаем ва дуввумин иштирокчии барнома ҳастанд ва ки бевосита ба суолҳои мо посухи дурусту аниқ дода истоданд ва ин тӯҳфа ҳам бошад, чуноне ваъда дода будем аз шумост. саломат бошед, ташаккури зиёд. ҳамин тавр ҳамеша муваффақ бошед. хуб, бинандагони азиз, меравем ба ҷустуҷӯи дигар иштирокчии барнома. моро тарк насозед, бо мо бошед. салому алайкум. мо аз телевизиони варзиш футбол тамошо мекунем? албатта. яъне мухлиси футбол ҳастед. мо як барнома дорем, ҷоми мухлисон ном дорад. суолҳо оид ба футбол, оид ба ҷоми ҷаҳон пешниҳод мекунем. агар посухи дуруст гардонидед, мо ба шумо яъне анами тӯҳфаро соҳиб мегардед. мехоҳед иштирок намоед? як худро месанҷед. чӣ гуфтед? пас худро муаррифӣ намоед. равзатулло раҳмонов. шумо чӣ? абдураҳимов. мо ба шумо пешниҳод мекунем. метавонад писаратон ба шумо кӯмак кунад. хуб, рафтем. суоли аввал чунин аст. канада чанд маротиба мизбони ҷоми ҷаҳон буд? яъне дар канада чанд маротиба ҷоми ҷаҳон гузаронида шудааст оид ба футбол? аниқ намедонам, лекин худаш ягон бор ҷоизаро нагирифтааст дар чемпионати ҷаҳон. ҷоизаро нагирифтааст? ба фикрам не. ягон не. Набуд. Не, ба фикрам не, канада набуд. дар канада ҷоми ҷаҳон гузаронида нашудааст. посух дуруст аст. хуб, ба суоли дигар мегузарем. дар баробари Россия кадом давлатҳо довталаби гузаронидани 21-умин ҷоми ҷаҳон дар кишвари худ буданд? яъне кадом давлатҳо бисёр мехостанд ки анами ҷоми ҷаҳоне ки дар Русия рафта истодааст дар давлати онҳо бошанд, аммо дар овоздиҳӣ нагузаштанд. акун бештар ман амрикоро медонам, дигараш аниқ намедонам. яъне ки шумо посух надоред ба ин суол. Не. хуб бошад, ба суоли сеюм мегузарем. кадоме аз бозингарон дар як ҷоми ҷаҳон тавониста ки зиёда аз 10 гол ба дарвозаи ҳарифон ворид шудад? роналдо ҳозир мана ҳолиам роналдо рафта истодааст. криштиану роналдо. криштиану роналдо нишонзани хуб аст, аммо на. ҷавоб натонистем додам. яъне мутаассифона, агарчи як суоли моро посух додед, ба ду суол посух гуфта натавонистед. ба ҳар ҳол саломат бошед ки дар барномаи мо ширкат саломат бошед. ташаккури зиёд. салому алайкум. мо аз телевизиони варзиш. мо аз барномаи аниқтараш ҷоми мухлисон. мо дар барнома суолҳо оид ба ҷоми ҷаҳон пешниҳод медорем. агар шумо донистед, посух гардонидед, мо ба шумо ҳамин тӯҳфаро месупорем, тақдим мекунем. аз пироҳанатон бармеояд ки шумо пайваста ҷоми ҷаҳонро тамошо карда истодед ва мухлиси футбол ҳастед. худро муаррифӣ намоед. ман ғанибоев ислом ҳастам. балешки португалия бо балешки бразилия мебошам. суоли аввал чунин аст. канада чанд маротиба мизбони ҷоми ҷаҳон буд? як маротиба фикрам. дар канада ҷоми ҷаҳон гузаронида шудааст? ягон маротиба гузаронида шуда нест? шумо инҷо ба суоли мо ҳам як маротиба гуфтед, ҳам гуфтед гузаронида нашудааст. шумо кадом варианти посухи худро интихоб мекунед? ҳа ё не? шудааст ё ки не? Нашудааст. Нашудааст. Ба фикри худ устуворед? боварӣ доред? бале, ин посух дуруст аст. саломат бошед. дар баробари Россия кадом давлатҳо довталаби он буданд ки ҷоми ҷаҳон соли 2018 дар давлати онҳо гузаронда шавад? америка бо хитой ҳамин ду давлат.
фикр кунед саросема нашавед, зеро шумо аллакай ба як суоли мо посухи дуруст гардонидаед ва кӯшиш кунед боз ҳам посухи дуруст гардонед то ин ки муваффақ шавед ғолиб бароед. Америка, Канада, Китой, Бразилия. дигар фикр надоред? мутаассифона посух дуруст нест. ба соли севум мегузорем. кадоме аз бозингарон дар як ҷоми ҷаҳон тавонистааст ки зиёда аз 10 гол ба дарвозаи ҳарифон ворид кунад? Намедонам, ба фикрам Роналдо аст. роналдо. на мутаассифона боз ҳам посух нодуруст аст. агарчи шумо ба як суоли мо посух гуфтед, аммо ба ду суол посух нагуфтед. бале саломат бошед. бо шумо суҳбат намудан хеле шавқовар буд. ташаккури зиёд барои иштирок намудан. акнун инҷо расидем ба фарҷоми барнома ва то он чанд лаҳзае ки бо худ доштем мо ҳамроҳ бо манеҷа бисёр кӯшиш кардем ки бо закиён ҳам суҳбат бошем ва ҳатто бо онҳо ҳам ҳамсуҳбат шудем, чаро ки мо имрӯз ду тӯҳфаи худро ба роғибон ва дӯстдорони бозии футбол супоридем. бале ва дар барномаи имрӯза бинандагони азиз чуноне дидед тӯҳфаҳои мо соҳибони худро ёфтанд ва мо дар барномаи баъдӣ боз ҳам кӯшиш мекунем ба он нафароне ки ҳозирҷавоб ҳастанд ва оид ба таърихи ҷоми ҷаҳон маълумот доранд бо тӯҳфаҳо аз ҷониби барнома тақдимашон намоем. бо мо бошед, моро тарк насозед, зеро суолҳои ҷолибу шуниданӣ ва шояд ки посухҳои хеле аҷиб шуморо интизор бошад. бале хайр, то барномаҳои баъдӣ тансияту хона обод бошед.